Ассалому алайкум тамошобинони канали Мол Бизнес. Имрӯз барои шумоён 10 сар барраҳои оригинала барои шумо пешниҳод мекунем. Видеороликҳои мо то охирша тамошо кунед. Ҳама кас як-якта лайка монтон. Агар канали мо меҳмон бошед, агар обязательно ҳамин каналро подписаться карда монтон, штоби бахабар шуда модатон азиз. Агар одамое ки баррахар одам бошад, агар видеоролика обязательно ҳамин одамҳо поделиса карда монтон, штобе ки бо нархи дастрас ҳамин канал ба ҳаст дӯстон азиз, штоби бохабар шаванд. успед накадам нагӯед дӯстон азиз, ҳамон бигуфтоси ҳамин. ҳамаги 10 сар барраи фурӯшӣ, 2 таш нар, 8 дигараш солуқ барра дӯстон азиз. 2 таш хушхор барра, 8 таш солуқ барра. Тамошо кунтон, агар нарху навош или барраҳо худаш маъқул бошад, агар боз наздик рафта беинтонам мешавад. Агар шумо аз территорияи Хуҷанд бошед, агар Ғафур территорияш бошед, рафта беинтонам мешавад. Или через WhatsApp харидор кунтонам мешавад. ино синни солашон 2 та дунимоҳа шай дӯстон азиз, 2 та майдатара шай, дунимоҳа, мондагиш ҳамаш 4 моҳа, 5 моҳа шудагӣ барраҳо дӯстон азиз. ҳамаша хурду хӯрокаш, саломатиш беҳтарин, айни ҳол ягон хел камбудиш нест барраҳо. масъалаи хурду хӯрокаш ҳам ягон хел камбудиш нест. хулас калом ман ҳамаша раравонда, ҳамаша нишон додастем барои шумо. ё ҳамаш гӯспандои думбадур калон калон барраҳо дӯстон азиз. ҳамин нархба мана амихи нарху наво худаш аксия кардастем. постоянно ҳамин канал бо мо бо нархи дастрас мемонем. штобе ки гифтаги одам қимат харидам нагӯ дӯстон азиз. бо ҳама вақт бо нархи дастрас мемонем. штобе ки гифтаги одам раҳматиша гӯд пака дӯстон азиз. адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, как всегда. масъалаи нарху навош бигузарем. агар нарху навош дӯстон азиз 1480 сомонӣ ҳар як донаш боз савдо мешавад. агар дастафкаш худам гӯйтон, агар савдо мешавад. агар ки шумо тарафҳои Душанбе боштон, агар ҳамин нарх 1480 сомон дастафкаш дорад дӯстон азиз. ҳамин дастафка мекунад 1480 сомон ба. не ама Хуҷанд гӯйтон, агар бо азона мешавад дӯстон азиз. плюс агар савдотон пазад ҳамин территорияи Хуҷанд дастафкаш